дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони зиёди хештаншиноси ноҳияи Данғара бо амри дил барои иҷрои қарзи шаҳрвандии худ ба назди комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда ризояти худро барои шомил шудан ба артиши миллӣ баён доштанд. зеро хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандӣ ҳар як ҷавонмарди бонангу номус ба ҳисоб рафта таъмини амнияти марзу буми кишвар, зиндагии осоиштаи мардум аз хизмати содиқона ва ҳушёрию чолокии афсарону сарбозон вобастагӣ дорад. натиҷаи масъулияти баланди ҷавонони даъватӣ буд ки ноҳияи Данғара дар рӯзи аввал нақшаи пешбинишударо ба пуррагӣ иҷро намуд. зиёда аз 250 нафар муҳофизони ояндаи ватан бо ҳисси баланди хештаншиносию меҳанпарастӣ бо хондани сурудҳои ватандӯстона роҳ ҷониби макони баргузории чорабинӣ гирифтанд. Тоҷикистон модарам, ҳар ҷавонаш додарам, ҳар ҷавонаш додарам, духтаронаш хоҳарам, духтаронаш хоҳарам, хизматаш тоҷи сарам, хизматаш тоҷи сарам. ба хотири гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар қисми низомии 13483 беи ноҳияи Данғара чорабинии тантанави доир гардид ки дар он масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кормандони ташкилоту муассиса, волидайни даъватшавандагон ва хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия ҷамъ омада буданд. масъулин иброз доштанд ки ҷавонони мо бояд ҳимоятгари манфиатҳои миллӣ бошанд, чунки ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиави он вазифаи муқаддаси ҳар фарди ватандӯст мебошад. ҳамчунин сарбозони оянда ва волидони онҳо бо як самимияти том нисбати ҳифзи марзу буми ватан назди ҳозирин баромад намуда иброз доштанд ки дар замони соҳибистиқлолӣ ки тамоми шароитҳо баҳри хизмати ҳамаҷонибаи сарбозону афсарон дар қисмҳои низомӣ фароҳам оварда шудааст, бояд ҳар як ҷавони ватандӯст баҳри иҷрои саривақтӣ қарзи шаҳрвандии хеш бечуну чаро ҳозир гардад. хизмат ба ватан модар ин вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ватандӯст ва меҳанпараст ба ҳисоб меравад. мувофиқи моддаи 43 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад. дар баробари ин ман низ моҳияти ин меъёрро ба инобат гирифта имрӯз баъд аз хатми донишгоҳ барои адои қарзи шаҳрвандии худ равона ҳастам. ман тасмим гирифтам ки баъд аз хатми донишгоҳ бо хоҳиши худам ба хизмати ҳарбӣ сафарбар шавам. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатмӣ буда аз худ далерию шуҷоат ва мардонагиро боқӣ мегузорад. ман дар дарсҳои омодагии дифои ҳарбӣ аз қабили дуруст қадам задан ва ба қисмҳо ҷудо намудани силоҳҳоро аз худ намудам ва фикр мекунам ки ин ба ман дар рафти хизмат осонӣ меорад. гуфта шуд ки давоми солҳои охир садҳо нафар ҷавонони ноҳияи Данғара дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар сарбаландона хизмати модар ватанро адо намуда бо чолокиву ҳушёрии хеш дар ҳифзи марзу буми меҳан ҳиссаи муносиб гузоштанд. ҳамчунин зикр гардид ки дар раванди тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ баҳри баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва иштироки бечуну чарои ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ баробари дигар бахшҳои марбута ҳамчунин аҳли ҷомеа ва падару модарон нақши муҳим доранд. сипас ба муносибати гусели навазкарон ба хизмати модарватан ҷиҳати рӯҳбаландии эшон аз ҷониби ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиби консертӣ иборат аз суруду таронаҳои тараннумгари меҳру садоқат ба ватан манзури иштирокчиёни чорабинӣ гардонида шуд.